Салом бинандаҳои телевизиони Душанбе, ҳаводорон ва дӯстдорони ҳаҷв. Пешниҳоди шумо мегардад нашри махсуси барномаи фарҳангиву фароғатии дунёи ҳаҷв. Чӣ гуна ки шумо маълумот доред, мо дар ҳар як нашри барнома атрофи як ҳаҷвнигор барнома таҳия намуда, саҳначаҳои ҳаҷвии ҳаҷвнигорро пешкаши шумо менамудем. Аммо ба хотире ки ин нашри махсуси барнома аст, мо кӯшиш мекунем, ки дар ин нашри барнома на ин ки атрофи як ҳаҷвнигор, балки атрофи якчанд ҳаҷвнигор барнома таҳия намуда, беҳтарин саҳнаҳоро пешкаши шумо намоем. Аз ҳар як ҳаҷвнигор як саҳнаи машҳурро интихоб намуда, атрофи он ҳарф мезанем ва саҳнаҳоро пешкаши шумо менамоем. Нашри махсуси барномаи дунёи ҳаҷвро бо беҳтарин саҳнаҳои ҳаҷвӣ пешкаши шумо менамоем. Шурӯъ мекунем аз саҳнаи машҳури ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, ҳаҷвнигори маъруф Убайдулло Раҷаб. Дӯстони азиз, Убайдулло Раҷаб дар солҳое ки мардум ташнаи ҳаҷв буд, беҳтарин саҳнаҳои ҳаҷвӣ, филмҳои ҳаҷвӣ, намоишномаҳои телевизионӣ ва бо дигар фаъолияташ дар самти ҳаҷв мардумро хушҳол менамуд ва мушкилоти ҳамон вақтаро ба таври ҳаҷв нишон медод. Яке аз машҳуртарин саҳнаи Убайдулло Раҷаб саҳнае ки дар он нақши муаллимро иҷро кардааст. Меравам, имшаб туро бедор хоҳам карду рафт. Ин шеър аз ҷониби ҳунарманд ба таври ҳазломез таҳлил шуда, басо касбӣ пешниҳод гардидааст. Ту хондӣ ки меравам, имшаб туро бедор хоҳам карду рафт. Ту худат кӣ? Не, ту худат кӣ? Барои чи нисфи шаби омада одамои хоб аз хобашон бедор мекунӣ? Кадом одамои хоба? Берди бедор. Ё тавба, о худаш гуфт ку. Меравам, имшаб туро бедор хоҳам карду рафт гуфтагӣ кӣ буд? Суруд берди бедохич. Не. Ма ту кӣ? Чӣ кӣ? Кто ты такой? Нисфи шаби омада одамои аз хобаш бедор мекунӣ бо ин? Ту чӣ? Кадом одам? Ту чӣ домком ми ту? Чӣ хел домком? Авбош ми ту? Чӣ хел авбош ми ту? Моне, мон, одамо хоб раванд. Кадом одамо? Дам гиранд. Берди бедохи, ман намефаҳмам кадом одамо? Яктаи дигараш мехонад. Ба ман додан ҷоми беқарорӣ, ба ман додан ҷоми беқарорӣ, ҳазорею ҳазорею ҳазоре. Ҳарчи? Ҳарчи? Дурусташ берди бедохи. Чӣ қадар ту ҳазореву ҳазореву ҳазоре мегӯӣ? Чӣ? Чӣ? То аку моя санҷиданӣ ки математика медонем ё не? Математика инҷа ба чӣ дахл дорад? Дахл ки надошта бошад, шаб рӯз шуд. Чӣ шаб рӯз шуд? Ҳеҷ не ки ҳазори ту 2000 шавад. Охе шарт аст ки ту ҳамона се бор ҳазореву ҳазореву ҳазоре гӯӣ. О якбора 3000 гӯй, ҷони туям халос, ҷони манам халос. Аз пешниҳоди ин саҳна чӣ қадар солҳо сипарӣ гардид, аммо заррае ҳам муҳаббати ин саҳначаҳо кам намешавад. Бо гузашти солҳо боз ҳам мехоҳӣ тамошо намоиву таби худро болида созӣ. Муҳимтар аз ҳама, агар садҳо маротиба ин саҳнаҳоро тамошо намоӣ, ҳеҷ гоҳ дилгиркунанда намегардад ва мисли оне ки бори аввал тамошо мекунӣ, яъне ҳамон эҳсоси хушҳолӣ шуморо фаро мегирад, ки ин аз касбияти баланди Убайдулло Раҷаб дар самти ҳаҷв далолат медиҳад. Берди бедош, ғазале ки ман хондам, берди бедош, ман охир аз худам фикр карда нахондам ку, берди бедош, вай моли шоир аст, аниқтара шоира. Берди бедош, вай ғазали Зебунисо аст. Кадом Зебунисо? Ҳамин Зебунисои худамон? Шоира Зебунисо. Рустамова. Берди бедош, чӣ хел Рустамова инҷа ба чӣ дахл дорад? Чӣ хел чӣ дахл дорад? Зебунисо Рустамова тамоми дунё медонад вай. Камонкаш вай мезанад баданги. Хел баданги, берди бедош, шоира Зебунисо. Рустамова вай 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 чемпионка вай. Вай дунёя ба ларза овард. Берди бедош, шеъри махфӣ охир. Чӣ хел? Ҳамин шеъри хондагит махфӣ буд ми? Шеъри махфӣ, берди бедош. Э бача, о шеър махфӣ бошад, барои чӣ ту шеъри махфӣ аз саҳна мехонӣ? Берди бедош, шеър махфӣ не, шеър аз они Зебунисо тахаллуси шоириаш махфӣ охир. Наход ҳаминро надонед, берди бедош. Китобҳояш чоп шуда. Ҳамин Зебунисо кличкаи махфӣ гирифтааст ми? Берди бедош, шоира Зебунисо тахаллуси Шоира! Зебунисо Рустамова Махфиевна. Шоира Зебунисо ҳама вай ғазалҳоша медонад, вай шоҳбайти ҳама медонад, вай мехонад. Ман намефаҳмам. Берди бедохиш. Зебу зинат бас ҳаминам номи ман. Рустамова. Ҳама медонад вай. Пурс мана, ҳама медонад. Шоира аст, классика, берди бедохиш. На намехоҳам. Аз шаҳри классика дуруст гуфтӣ. Вай ҳамшаҳриим ҳама. Хел шаҳри классика, берди бедохиш. Вай хонашон он тарафи ҷӯ буд, хонаи мо ин тарафи ҷӯ. Шоира Зебунисо бо тахаллуси махфӣ аз классика, шоираи классикӣ. Хона ва китобҳо чинда мондагӣ. Биё ман як ду се китоба метиҳам. Вай Сангакзода чӣ гуфт? Чӣ гуфт Сангакзода? Сангакзода нахон. Нахон мегӯяд, берди бедохиш. Шеъри ҳамшаҳрии мана нахон гуфт? Сангакзода я? А, Сангакзода. Ту мехонӣ. Ки ту? Ки Сангакзода ин ту ми? Ҳатто. Ту чӣ вай шеъра нахон гуфтӣ? Шеъри Рустамова. Пуштора гуфтем ғамза кун. Зебунисо Махфиевна. Э бача. Эй! Ту савод садқаи институт шав. Куҷо хондагӣ ту? Ба фикрам боз як чор институт дига хонда тамом кунӣ ҳам намефаҳмӣ, а? Эй, вай кордор нашав. Вай шеъра шеър махфӣ не, ту худат махфӣ. Вай шеъри вай Зебунисо, вай ҳамшаҳрии ман. Мон хонад, кордор нашав. Мон. Кордор нашав гуфтам ки мон хон нагирад. А, хоб шуд. Мана. Ту зиқ нашав ҷиян. Овозат бад не. Тоқат кардан мумкин. Ташаккур малим. Мин баъд ту ҳам мин баъд шеъре ки тайёр кардӣ, пеши ҳар кас ба нахонда. Рост пеши худам биё. Аввал зермаъноша муайян мекунем. Шоир чӣ мехоҳад, ту чӣ мехоҳӣ, ман чӣ мехоҳам, тамошобин чӣ мехоҳад, инои аниқ кардан накор. Ана баъд аз саҳна баромада ки мехонед, зал гумраст мезанад. Балвай суруд чӣ хел мешавад? Ана ҳамин хел мешавад. Боварӣ дорам ки ҳамин гуфтагиҳои ман агар риоя кунӣ ва ҳамин шеъра суруда тайёр кунӣ, аз ҷони жюри бо як овоз 10 хол метиҳам ту ба. Аме? Рав аз паси корат шав. Баракалло. Рав, ғаранг накунӣ. Дӯстони азиз, ин танҳо як саҳнаи Убайдулло Раҷаб буд ки воқеан тамошои он метавонад таби моро болида намуда ба дилҳо фараҳ бахшад. Чӣ гуна ки қайд намудем, чун ин барнома нашри махсус аст, аз ҳар як ҳаҷвнигор танҳо як саҳнаи ҳаҷвӣ пешкаши шумо менамоем. Барномаи минбаъда атрофи ҳамаи саҳнаҳои ҳаҷвии Убайдулло Раҷаб ҳатман барномаи мукаммале таҳия хоҳем намуд. Саҳначаи ҳаҷвии навбатӣ ки атрофи он ҳарф мезанем, аз ҳаҷвнигори маъруф ки бо сабку услуб ва пешниҳоди саҳнаҳои ҳаҷвии худ дар дили миллионҳо нафар ҷо гирифтааст ва ҳамагон саҳнаҳои ин ҳунармандро такрор ба такрор тамошо менамоянду табъи худро болида месозанд. Ин нафар ҳаҷвнигори маъруф, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев. Дӯстони азиз, дар интихоби саҳначаи Аловиддин Абдуллоев ки мо бояд дар ин нашри барнома танҳо як саҳнаи ҳаҷвӣ интихоб кунем, зиёд фикр кардем, чунки ҳамаи саҳнаҳои ин ҳаҷвнигор воқеан зебову касбӣ, пур аз мазмуну муҳтаво, шӯхиву ҳазл ва дар ёди ҳамагон ҳамчун саҳнаҳои фаромӯшнашуданӣ нақш бастааст. Саҳнаҳои Аловиддин Абдуллоевро ҳамагон шӯхиомез ба ёд меоранду якдигарро ҳазл мекунанд. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки ҳамаи саҳнаҳои ин ҳунарманд воқеан касбӣ пешниҳод мегардид. Баъди фикрҳои зиёд ба хулосае омадем, ки интихоб кунем саҳнаи машҳур бо номи тақсимоти одилона. Дӯстони азиз, ҳамаи шумо ин саҳнаро тамошо кардаед ва борҳо хандидаеду аз тарзи гуфтугӯи ин оила лаззат бурдаед. Ин саҳнаи ҳаҷвӣ чӣ қадар мавзӯъҳоро дар бар мегирад ва сиру асрори занҳо низ ошкор шудааст дар ин саҳнача. Аввал ин ки ин оила ягон мавзӯъ ва ё мушкилоти муайян надоранд барои ҷудошавӣ ва ҳатто намехоҳанд ҷудо шаванд, аммо ба суд муроҷиат намуданд. Ин ҳолат аз он ҷо сар мезанад, ки вақте мард дар хона бепарво аст, вазнинии бори хона бар дӯши зан меафтад, чӣ гунае ки дар саҳнача гуфта шудааст. Бори зиндагиро осон накашида бурдан қатъи одами бепарво. Нағз набинам. Суд аз муроҷиати ин оила воқеан дар ҳайрат меафтад, вақте сабаби ҷудошавии онҳоро мепурсад ва зан сабабашро чунин мегӯяд. Ташаккур, муҳтарам судя. Агар пурсуҷӯ кунем, ки барои чӣ сабаб шуду ман як оилаи бисёр обод, оилае ки бисёр хуб буд, ҳамдигар муҳаббат буд, мо масъалаи ҳамин аризаи давогии ҷудошавиро ман навиштам. Мақсад дар он буд, ки ҳамон ишқи муҳаббат, асоси оила чи аст? Муҳаббат аст, ишқ аст. Ҳамон ишқу муҳаббати мо гум шид, гум шид. Аввал қал нағз медид, исмиёт иқа хушрӯ шидӣ, иқа зебо шидӣ, кирта зебидае. Ҳо, ту чӣ хел нағзи, авқотот хушрӯ. Ҳоле ай гапҳо тамоман нест. Бонувони азиз, мардҳо наметавонанд ҳамеша шуморо гӯянд, ки хӯрокат болаззат шудааст, чунки на ҳамеша хӯроки шумо болаззат меояд ва ё куртат зебидай. На ҳамеша курта ба шумо мезебаду интихоби шумо дуруст сурат мегирад ва ё хушрӯй шудӣ. На ҳам вақт шумо хушрӯй, шумо ҳамеша хушрӯед. Ин ашро дуруст қайд намудааст. Бояд мард ҳамеша гӯяд, ки аз пештара дида воқеан зеботар шудаӣ, агарчанде ҳам нашуда бошад. Ташаккур. Рости гап, аризаи давогии давогар Асоева Рафидаморо ман эътироф намекунам. Табиист, ки занҳо ҳамеша ба таваҷҷӯҳ ва ситоиши мард ниёз доранд. Мардо, агар хоҳед, ки ҳамеша зиндагӣ орому осуда дошта бошед, каме таваҷҷӯҳ ва таъриф кунед занҳои худро. Дар баробари ин шумо занҳо ҳам бояд мардҳоро фаҳмед, чунки аз кор бармегарданд хаста ва на ҳамеша таби онҳо болида аст. Ғайр аз ин, аз ҳама муҳим, мардҳо на ҳамеша эҳсоси дӯстдории худро баён карда метавонанд. Мо ҳамдигарро бифаҳмем, зиндагӣ кунем. Ин кас ман ҳамдигарро мо ошиқ шуда гирифтагием, чунки худшон медонанд, ки мара дар деҳа ҳама қишлоқе ки таваллуд шуда будем, то мактаби миёнаву то калоншавиро ҳама мара Шорух мегуфтанд. Яъне ин мавзӯъҳо набояд шуморо хаста ва то дари суд барад, чунки ин дар зиндагӣ мушкилот буда наметавонад. Паҳлӯи дигари ин саҳнача бояд гуфт, ки дар ин саҳна сир ва ё асрори зебоии занҳоро низ фош намудааст. Ман мурдам ай бодаринга дар молидану, ай сметана кардану, қаймоқ кардану, ҷирғоти чизе, рӯғану, ягон чи ожанги дунё дар рӯи ман. Дӯстони азиз, бо тамошои ин саҳнача ба ёд меорем оилаҳои ҷавоне, ки дар як мушкилоти оддӣ мехоҳанд аз якдигар ҷудо шаванд. Дарҳол ба суд муроҷиат мекунанд, ҳарчанд медонанд, ки оқибати ин кор то пушаймонӣ оварда мерасонанд. Муроҷиати ин зан ба суд барои ҷудошавӣ не, балки барои бетаваҷҷӯҳии мард нисбати ӯ мебошад. Дар ҳамин ҳолат, ки аз зиндагӣ хаста мешаведу чӣ кор карданатонро намедонед, вақте мард таъриф намекунад шуморо ва аз хӯрокҳои болаззати шумо ситоиш намекунад ва ё дигар бетаваҷҷӯҳӣ аз мардро эҳсос мекунед, шумо ба суд не, балки ба равоншинос муроҷиат намоед. Хуш, инак аризаи давогии давогар Асоева Рафидамо нисбати ҷавобгар Асоев Рафидашо. Ташаккур. Оиди бекор намудани ақди никоҳ ворид гардида буд. Ҳаминро хотиррасон мекунам, ки дар мурофиаи аввал мо 3 моҳ муҳлати оштӣ дода будем. Хайр, рости гап, суд дар ин ҷо ягон ҳолати ғайриистисно намебинад. Яъне ҷавобгар Асоев Рафидашо ягон оилаи дигар барпо накардааст, нисбати оила ва фарзандонаш ягон хиёнат накардааст, ранҷу азоб намедиҳад. Хуш, сухан ба даъвогар Асоева Рафидамо дода мешавад. Марҳамат. Ташаккур, муҳтарам судя. Агар пурсуҷӯ кунем, ки барои чӣ сабаб шуду ман як оилаи бисёр обод, оилае ки бисёр хуб буд, ҳамдигар муҳаббат буд. Мо масъалаи ҳамин аризаи давогии ҷудошавиро ман навиштам. Мақсад дар он буд, ки ҳамон ишқи муҳаббат асоси оила чи аст? Муҳаббат аст, ишқ аст. Ҳамон ишқи муҳаббати мо гум шид, гум шид. Аввал қал нағз медид, исмиёт иқа хушрӯ шидӣ, иқа зебо шидӣ, кирта зебидае. Ҳо, ту чӣ хел нағзи, авқотот хушрӯ. Ҳоле ай гапҳо тамоман нест, тамоман гапҳо нест. Ин гап тамоман нест, гӯшаи хаёл фаромӯш карда. Меомад ишқ омаду хайма зад ба сарои дилам, э вой дилам, вой дилам, вой дилам, хоки хунак дилам. Ҳеч дигар нағз намебинам, ишқ ман гум шуда. Ягон бор намега, ки ман нағз мебинам. Ана барам фикр кардам, фикр кардам, як рӯз аламам кард, аламем кард, ки гуфтам, не, зиндагӣ намекунам. Гуфтам, ман гуфтам, ҷудо мешавам. Охи ишқи набоша, муҳаббат ки набоша, чӣ кор мекунам айҷа? Хай, хитон як нигоҳ кунем, муҳтарам судя, як нигоҳ кунем. Як тори мӯями сафед нашидае, як озанг дар рӯш неста. Ман мурдам ай бодаринга дар молидану, ай сметана кардану, қаймоқ кардану, ҷирғоти чи рӯғану, ягон чи ожанги дунё дар рӯи ман. И бори зиндагиро осон накашида бурдан қатъи одами бепарво. Нағз набинам. Як хел ба чашмои маҳаббат сини ман нигоҳ накард, фаҳмид? Дилам намесӯзад. Хуш, ташаккур. Шумо чӣ мегӯед, ҷавобгар Асоев Рафидашоҳ? Ташаккур. Рости гап, аризаи давогии давогар Асоева Рафидаморо ман эътироф намекунам, чунки аввало он ки рости гап ман ҷудошуданиам нестам. Ман ошиқ шуда гирифтагим ҳамин зана, фарзандонмам дӯст медорам ва оне ки шумо ҳозир нисбати ҷудошудавӣ ин кас ариза карданд, бояд бифаҳманд, чунки дили ман, фикри ман пурра ба фарзандомай. Ва ман рости гап ҳозир як ният кардам, ки мехоҳам мо ҳамдигарро бифаҳмем, зиндагӣ кунем. Ин кас ман ҳамдигарро мо ошиқ шуда гирифтагием, чунки худшон медонанд, ки мара дар деҳа ҳама қишлоқе ки таваллуд шуда будем, то мактаби миёнаву то калоншавиро ҳама мара Шорух мегуфтанд. Барои ҳам мегӯм, ки биё ҷудо шем. Ҳами се фарзандай, бо такрор ча мегӯм, ҳами се фарзандай, ду таша ман мегирам, ки падарӣ кардани боша, як ча бигира, калон куна охи. Не, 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 хел намешидай. Ба чӣ хел мешидай, ки ду фарзанда ӯ мегирифта, як фарзанда ман ҳар сеша мегирам. Мо мардаке, мо калоншон мекунем. Агар қадар сахт хоҳиш дошта бошем, бира фикр куна, бо муллати оштӣ битин. Фарзандура худам нигоҳ мекунам, булакшон намекунам. Не, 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 ду таша ман мегирам, як чата, дигар ҷои баҳс нест, фаҳмидӣ? Не, ду таша ман мегирам, як таша. Не, гуфтам, не, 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 ду ташаи ман, як ташаи худат тамом ки ҷои баҳс ҳамиҷа. Ай пуро табдем пешам, изо мекашӣ, о чашмоша бинӣ, мегӯ мехӯрад. Вазинет нағалта, ду таша ман мегирам, як чау бигирам, майлаш. Не, гуфтам, не, ду таша ман, ташаи худат, ду таша ман, ташаи худат. Ай, ба худо, боз ой, ой, фишорам баланд айда, мара як вақт фишорам баланд мешавад, алло мегирам. Гӯш кунед, ҳам се фарзанда, ду таша ман мегирам, падарӣ меҳри падарӣ зиёд ки дошта бошад, такрор мешавад, бигира якиша худаш бигирад. Не, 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 ду таша ман мегирам, якиша ту бигир. Гӯш кунед, як таклиф, муҳтарам судя, як таклиф. Ҳозир мо мерим хона, соли оянда меоем, як сол пас меоем. Дилам рост дигар ба ин қадар пулам нест, бовариам надорам. Хай, ба ҳар ҳол як зур мезанам. Фарзандом соли оянда ки чорта шиданд, ана баъд меоем дар ҳамин ҷаву тақсимоти одилона баробар тақсим шуд мекунем. Ду ча ман мегирам, ду ча. Ҳамин хел таклифда ман хулоса омадам. Асланшоҳ Раҳматуллоев, ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон, ҳунарманде, ки бо ҳунари волояш дар дили ҳамагон нақш бастааст. Агарчанде бисёриҳо Асланшоҳи Раҳматуллоро ҳамчун ҳунарманди ҷиддӣ мешиносанд, яъне филмҳое ки иштирок намудааст, худро ҳамчун ҳунарманди ҷиддӣ муаррифӣ намудааст, аммо дар солҳои пеш нақши мазҳакавиро дар филмҳо бештар ба Асланшоҳи Раҳматулло бовар мекарданд, чунки аз ӯҳдаш ба хубӣ мебаромад. Ҳамроҳи Убайдулло Раҷаб, Раҳмондӯсти Қурбониён ва дигар ҳунармандон бисёр саҳнаҳои ҳаҷвӣ, филмҳои мазҳакавӣ пешниҳод намудааст, ки нақшҳои худро касбӣ пешниҳод намуда, бинандаро бештар ба худ ҷалб намудааст. Филмҳои мазҳакавӣ, намоишномаҳои театрии ҳаҷвӣ ва дигар фаъолияти ин ҳунарманд дар солҳои пеш равона шуда буд дар самти ҳаҷв. Акнун обрӯи ман дар назди дигарон хеле баланд мешавад. Гурезаро онҳо не, балки ман даст гирифтам. Ҳалимбои ҷасуру далер. Ассалому алайкум, духтараки лабшакаракак. Ва алайкум ассалом, амакҷони. Ту ҳамроҳат чиҳо овардӣ? Ба шумо чӣ лозим? Кани кафи дастҳоятро ба ман нишон деҳ. Марҳамат. Ана акнун аз 100 ҷонат як ҷонатам аз дасти ман халос намешавад. Бигзор ҳама донанд, ки ту гурезаи хатарнокро онҳо не, ман Ҳалимбои ҷасуру далер даст гирифтам. Додам, додам. Филми мазҳакавӣ буд набуд, ки дар он Асланшоҳи Раҳматуллоҳ нақши Ҳалимбойро иҷро намудааст, воқеан нақши худро бисёр зебову касбӣ иҷро кардааст. Ҳалимбой диҳад пули вай бисёр? Иҳо, ман аллакай 1000 танга додам. Он тангаҳо тилло набуданд. Ман дигар як тини пучак ҳам намедиҳам. Тамошобин аз тамошои ин филм бештар таваҷҷӯҳ мекунад ба нақши Асланшоҳи Раҳматуллоҳ, чунки нақши ин ҳунарманд филмро касбиву ҳаҷвӣ намуда тамошобинро бештар ҷалб менамояд. Ҳатто оддитарин ҳаракат, имову ишора ва ё суханҳое, ки дар ин филми мазҳакавӣ гуфтааст, дар сатҳи баланди касбӣ иҷро шуда водор ба он менамояд, ки филмро такрор ба такрор тамошо намоӣ. Он духтар ҳамроҳи анамин хизматгори шумо буд. Ин фислуқ вая дилбардорӣ мекард. Аввал масъалаи моро бинед, баъд корҳои дигарро ҳал мекунед. Масъалаи шумо бад, масъалаи шумо ҳеҷ куҷо намегурезад. Ҳатто дар пеши ҳамон сиёҳ пичамарг ҳазрати Сарабойро беинсоф гуфт. Ҳоло ҳамин тавр? Ҳамин тавр. Хуш, гилемро кай ва дар куҷо дида будед? Ин гилеми Раҳим аст. Ҳой, гилеми Раҳим буд. Бори аввал гилемро кай дида будед? Дина бегоҳӣ. Ҳамроҳатон боз кӣ буд? Ҳамроҳамон боз вай Сайдалӣ. Вай дар куҷост? Намедонем. Сайдалиро зуд ёфта овардан дар кор. Вай ҳам аз ин ҷо рафтагӣ. Чӣ, косаи обатон ба куҷо рафтани Сайдалиро намедонад? Ҳафтафаҳм, гуфтам ку намедонад. Афсӯс. Дӯстони азиз, ба хотире ки ин нашри махсуси барнома аст, аз ҳар як ҳаҷвнигор танҳо як санаи ҳаҷвӣ пешниҳоди шумо менамоем. Аммо дар нашрҳои минбаъда атрофи фаъолияти Асланшоҳи Раҳматуллоҳ дар самти ҳаҷв ҳатман барномаи мукаммал таҳия намуда беҳтарин саҳнача ва филмҳои ҳаҷвиро пешкаши шумо менамоем. Дӯстони азиз, бисёр мувофиқ аст, ки дар нашри махсуси барнома ёд кунем аз ҳаҷвнигорони маъруфи ҷаҳонӣ. Рон Аткинсон, ҳаҷвнигори машҳури ҷаҳонӣ, маъруф бо номи Мистер Бин. Бисёриҳо фикр мекунанд, ки номи аслии ин ҳаҷвнигор Мистер Бин аст, аммо номи асосии ин ҳунарманд Рон Аткинсон мебошад. Ин ҳаҷвнигори маъруф баъди нақшофарӣ дар силсилафилми Мистер Бин бо ҳамин ном шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо намуд. Рон Аткинсон бо филмҳои ҳаҷвӣ ва ҳунари беҳамтояш машҳури ҷаҳон гардид ва ҳунари ӯро дар саросари ҷаҳон эътироф намуданд. Ӯ дар ҳақиқат ҳунари воло ва истеъдоди беҳамто дорад. Аз ҳама муҳимаш ҳамин аст, ки ин ҳаҷвнигори маъруф метавонад бесухан танҳо ба воситаи ҳаракат ва дигар ишораҳои шӯхиомез ва хандовари худ диққати ҳамаро ҷалб намуда, бинандаро хушҳол намояд. Аслан аксарият ҳаҷвнигорон танҳо бо суханҳояшон мардумро механдонанд, аммо ин ҳаҷвнигор бо услуби дигар, ки пештар аз ин сабкро ҳаҷвнигори маъруфи ҷаҳон Чарли Чаплин истифода менамуд, вориди дунёи санъати ҳаҷв гардид. Seems to be a problem with the door. Oh, Jesus! Oh, God! Oh, oh, Jesus, God! Oh, Mary, Mother of Jesus, Jesus of Nazareth! Гурӯҳи овозадори очаи Бика ва Зика замоне яке аз машҳуртарин гурӯҳи ҳаҷвӣ дар кишвар маҳсуб меёфт. Дар ин гурӯҳ Ҷумъахон Сироҷов ва Толибҷон Бобоев, ду ҳунарманди ҳирфаӣ бо номи Бика ва Зика, дар симои ду зани ғайбатчӣ ва пургӯй нақш офарида, рафтору амалҳои занҳои деҳаро ба риштаи ҳаҷв кашида нишон медоданд. Рагум дадам очаи Бикамоҷон. Очаи Бикамоҷон, ин душанбе хумон ҳамин хеле ҳозир. Ана мана накунӣ дарро раҳгум мезанем. Очаи мусфед, очаи Зикамоҷон ягон мусфед пусфед набурата ягон ҷо бояки. Айта нагу очаи Бикамоҷон. Эҳтиёт ка. Очаи Зикамоҷон ку гап зад кишам да пеш таки да тарафакои шумо чӣ гапакои навай кани очаи Зикамоҷон последний известияро бугу. Че очаи Бикамоҷон? Че? Ҳичи нести очаи Зикамоҷон, нам мардако бадбад нигоҳ доранд намисол. О, фелшон гандай очаи Зикамоҷон, ҳамин омад-омади зимистон шававу баъд бадбад нигоҳ мекунанд. Очаи Бикамоҷон, охи мардака гирг меган ку, гирг. Гирга мегӯ очаи Бикамоҷон. Очаи Зикамоҷон, кани гап зад, ки дар тарафакои шумо чӣ гапакои навай очаи Зикамоҷон бикушам да пеш. Не аввал ти гап зад. Не аввал ти гап зад охи. Не, ту бисёр хушнақли аввал ти сар ку. Хай, ин табоша очаи Бикамоҷон, ин хеле мекунем. Чӣ хеле мекунем? Та ай тарафи хонаи худат нақл кун, ай тарафи хонаи худат. Майлаш, яъне та ай тарафи маҳаллаи худат нақл мекунем, ай тарафи маҳаллаи худат. Ана ко очаи Зикамоҷон, ту бигӣ. Не ту бигӣ. Не аввал ту бигӣ. Не ту бигӣ. Не ту бигӣ охи. Не ту соз мегирӣ, аввал ту бигӣ. Хай, ин табоша гӯш кун. Гӯш кардистам очаи Зикамоҷон, ҳар ди гӯшам тарафи хитай. Гови сияи очаи Сафар. Гусалаи сифед зоида. Чӣ донӣ? Сиёҳ пичамаргам бикша гусала чорпоя нест. Панҷпояй. Ҳамин таваллуд шудаи хестай гирехтай. Хестай гирехтай? Панҷпоя. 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 Пиртаков. Ти ягон гапи свежий бугу ки бо барим занако ягон ҷой дигадам нақл кунем охи. Ана ака гӯш ки та тарафакои ма чӣ гапа кунам. Очаи Зикамоҷон мукшам да пешат. Фарҳоди бачаи Субҳонкӯса. Лайли духтари Маҳмади Пашмиро намегирам гуфта? Дони. Сиё пичамар бикшам ана. Ай чиба? Чиба? Қади Лайли ай ман ним метр дароз гуфта. Паго ягон ҷанҷол панҷо шава қадам э чи зур намереса гуфта. Рост, рост, рост мегӯ. Ана ако очаи Зикамоҷон бикшам да пешат, иша монем уша бигирем ака дигаша гӯш ку очаи Зикамоҷон. О Шоназар ай ку? Мовини Мирзо Назар. Ай Савхози Назар. Ҳамаи гову гӯсфанда бузу бузғолаву хари хингалаша фурӯхта мошин харидаем. Дони. Сиё пичамар бикшам ана. Занҳои деҳа ҳамеша дар ҷустуҷӯи овоза ва ё гапи нав ҳастанд. Мехоҳанд ҳарчи бештар дар мавзӯе ки дар деҳа мегузарад хабардор бошанду атрофи он миён якдигар дар шакли ғайбат суҳбат намоянд. Ту мегӯм зани Маҳмади Пашмиро дидӣ? Ҳамук айбари боло шиштаги буд. Айбари боло қорт када шиштаги буд. Қорта медонӣ чӣ аз камоҷон? Қорт када шиштаги буд, очаи Зикамоҷон, намолак чангирик бастаги ними сараш метофте? Э, ту намолак шамон, ту курташа дидӣ? Дидам. Курташ ҳамон қатини ки буд ки даруна дили ҷигараш метофте. Очаи Зикамоҷон. Анам хеле ки очаи Зикамоҷон куртаи тинак мепӯшанд, баъд ҳар рӯз заминҷимӣ мешавад, ҷанг ҷанҷол мешавад, ово қоқ мешаванд, светора мекушанд, анам хеле очаи Зикамоҷон. Очаи Зикамоҷон, майли ака вай қадаи Маҳмади Пашмӣ вай меҳмон буд. Майлишу ту ҳама рамонем ки ту мегӯм зани шарифи пучиқа дидӣ? Ҳамон ки айбари қада шиштаги айбари боло дар бари меҳмоно рафта қайза када шиштаги. Ма ҳамун истодама фақат ҳамун бевара нигоҳ кардам. Иса нигоҳ мекуна, иса нигоҳ мекуна, ай дастару қанда мегираву ма бачашда. Мегираву ма духтарашда. Мегираву дар остинаш пур мекуна. Дидӣ нам калбасаро дух. Очаи Зикамоҷон. Оне шӯи наму ай магазин ҳеч намегира. Ҳамаша айнами туё ҷамъ мекунам меёра. Очаи Зикамоҷон ғайбат нашава, хай ҳамин остинои ман хитам як 8 килои пренинг мебара охи. Ине боша ки ҳамиҷа пур. Очаи Бикамоҷон, та ҳама рамон. Муҳаммади Пашмира даракша дорӣ? Дар туиш очаи Зикамоҷон шунидӣ? Дар туиш ай душанбе меган ҳофизои калон калона меоварда, рост боша? Кадуман. Бо як тастаку мехона. Қадат баланда ёр, абру каманда ёр. Қадат баланда ёр, абру каманда ёр. Ёфтум, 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 ёфтум. Наёфтӣ. Ёфтум, наёфтӣ. Ёфтум, наёфтӣ. Ёфтум, наёфтӣ. Ёфтум, наёфтӣ. Ёфтум. Кияй? Неги на Рауф. Хадикше балое бевам қабалое ки. Дигонам ҳамин хел балое ки ҳамаи ҳофизои Тоҷикистонро мешиносаву не ки ҳамада бисёр мардакоша мешиноса. Очаи Бика ва Зика ҳамеша дар симои занҳо худро нишон дода. Ду зан ҳамеша миёни якдигар аз хабару овозаҳои деҳа суҳбат намуда, ба таври ҳазл сухану ҳаракат ва дигар сиру асрори занҳоро ошкор менамуданд. Шо зани Маҳмадӣ Пашмӣ дар тавоқи чӣ мондай? Дар ҳами қади кӯча? Ҳечи намекунад. Ҳамаи занако ай ҳами тӯйхона бироянд, аввал тавоқҳошонро проверка мекунанд, а? Хай бояд тра бинем. Не аввал тра бинем. Не аввал тра бинем, вай дугоната як тра ягон ба муносибтар. Одами камбағала чӣ мекунад? Чӣ сини ҳамун чиздор? Мерава, сини шумо ҳам мерава, ношукрӣ накунед охи. Ҷувони марг ами қанфитам намондае. Ма, очаиз гамоҷани пуртака. Дугона заб чизиш ка аст, як читаки гулои майдак майдаки урусии хинне ки безе бе. Ай, очай бикамоҷон кӯҳнае. Сиёпича марг мукшани як кӯҳнае. Придоғани як Чӣ уна ҳамун читаки бурдаги ма ранги ина ҳами буд. Сиёпича марг ина ҳа? Ина хид дихча очай камоҷон ина мешаш муш хӯрдагӣ буд. Чанд сол буд ай дил берун буд, дар куни сандуқ буд, намедонистам куҷо барамш. Нигоҳ кун, очаиз камоҷон, нигоҳ кун. Ин ай ҷои мушхӯрдагиш, ай ҷои мушхӯрдагиш, ҳа, уна режиссори телевизионам мебинӣ, дидӣ ина? Росте, ай илоҳим бачаҳото бикша зани Муҳаммадӣ, илоҳим авлодто бикша. Очаиз камоҷон, дуо накун. Илоҳим гов бикша. Мегу, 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 мегу. Дуо накун, чӣ ба дуо мекунӣ? Мегу, мегу. Медонӣ ман чӣ бурда будам? Чиш бурда будӣ? Ман як та атлас бурда будам. Би чӣ монда як читиги муш хӯрда итра. Хай ба даро ҷанҷол мекунӣ чӣ? Илоҳим гову молта бикшае. Биё траем батра чӣ вай тра бинем. Э, очази камоҷони ман ку қарӯзӣ пӯшидан надорам. Чӣ бикам? Сиё пича марг микша наму киртай бурдаги ман ранги нами буд. Оле ба нишона дошт. Чӣ хел нишона? Тай кашкандагӣ буд. Кери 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 кери. Ина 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 нагуфта ина. Оҳо. Хид шае. Ана ку биёй хел мекунем. Чӣ хел мекунем? Ма тай хита бигӣ ман хидма мекунам. Дар равшинофт. Бевара ҳарчи певеркаш кардам. Биги яка. Оҳе, очази камоҷон? Чӣ ба? И читуги мушхӯрдагира ту бурда будӣ. И киртаи атласа ман бурда будам. Актай хита бигӣ ман. Фаҳмидам. Очази камоҷон, як дақиқа ака сабр кун. Гапа дар даҳан қанд бигарда. Очази камоҷоне, ман мегӯм ки и айма буд. То хонаи Маҳмадӣ Пашмӣ рафтана айма буд. Ҳозир ака айта шидай. Ӯ ки айта буд, ҳозир айма шидай. Очай бикамоҷон, ман тура нафаҳмам. Очай бикамоҷоне, ман мегӯм биё дугонагимон дугонагимон ва ҳамсоягимон ҳамсоягӣ. Ман мегӯм ки ман бевам. Ахи бевам мара фиреб мекунӣ? Очай бикамоҷоне, какая разница? Какая разница? Ина гӯё ки зани Маҳмадӣ Пашмӣ ман ба гӯё напам медодай. Чел мешавам атума метумаш наметумаш. Киртаи бурдагӣ мара тура напамяд метавон? Э бева, қаҳрома нахезуно. Чӣ мекунӣ баъд? Давленам хестестай. Гурӯҳи овозадори лаҳзаҳои гуворо. Ин гурӯҳ бо саҳнаҳои ҷолиби худ ба хонадони ҳар як тоҷик хушҳоливу хурсандиро ҳадя намудааст. Дар ҳар як хона вақти садои доира, ки мусиқии оғози саҳнаҳои ҳаҷвии лаҳзаҳои гуворо буд, шунида мешуд, ҳама меомаданд назди оинаи нилгун. Фаромӯш карда наметавонам, ки мо дар кадом коре овора мешудем, новобаста аз кор, баробари шунидани мусиқии ин гурӯҳи овозадор мехостем тамошо намоему аз ҳазл ва дигар шӯхиҳои лаҳзаҳои гуворо лаззат барем. Воқеан дар дили ҳар як нафар нақш бастааст саҳнаҳои зебову ҷолиби лаҳзаҳои гуворо. Бачи Ҳусейн буд, маърака гап зад оши наҳор. О фаҳмиде ку? Гуфт бачи Ҳусейном гуфт ку? Омад салом кард, гуфт бачи Ҳусейном оши наҳор тағо гуфт марҳамат. Ҳа хуб гуфте мераму нарафте. Э мардак то соати 10 гуфтагиян мардакоя. Хезе айб меша. Бечора бо заншам таъкид кард ки ҳамин мардак та гӯ ки оши наҳор биёя. Э мардак, чанд сол шуд? Чанд қашо омадагӣ шумоя Россия? Як сол зиёд шуд. Ягон маърака, ягон худоӣ намери, ягон ҷо мардак. Ай вай механдан охи. Мего адар як кас дуромади, адарод медарод. Хурсандӣ як кас рафт, хурсандид мебиё. Як худоӣ як кас рафт, худоид мебиё. О мардак шумо даҳмир Россия гашта гашта феълтон ку хафа нашавед. Ранги феъли урусо шудай. Э мардак, охи мусафеди моям гӯш куне, мусафеди падари шумоям пир шудагиай, маззашон нестай. Имрӯз пагоҳ ягон кас ягон бало шаванд, адари мо ки медро мардак? Адари як кас ки дур омадид медрояд. Бо бегони маърака гап задагиам тона. Бегони маърака никоҳи духтар кияй? Алибой. Духтари Алибой никоҳ мекардия? Бо баҳона накоҳи мардак. Чой гармак дам кунум биём. Худо айб меша. Як кас мегӯ ки мардаку дар намедро айб меша, айб. Мардак, диде, ҳа? Як одам адармо надромад. Шарманда шудем, э шарманда. Тамоми кора метонем, кладка метонем, шкаф метонем, пейвол метонем, ҳамин кор боша чиқури мекунем, ба хов мекунем, ҳамин чӣ кори боша мо ҳам коро мекунем. Рӯзи коритон чанд пуля ба? Рӯзи кори 70 сомон. 70? Мушкили. Чанд касе шумо? Гурӯҳи мо се касе, бо ҷа 30-40 одам. Бо гирем, одам гирем? Не, не, хуб, гапа бишем. Рӯзи коритон чандия? 70. 70. Ман шуморо 50 метем. Гӯшинда гапа гӯшинда. Шумо ягон ҷо повел намекунед. Сар биё. Ягон ҷо повел намекунед шумо. Ва ягон кори вай нест. Ҳамин мӯйсафед гузаштагӣ, фаҳмидед? Ҳамин як соат саҳар, як соат бегоҳ, мана мисол бизем ки амакӣ мегӯ. Дуду. Пагоҳ ки 11 мегӯ, то ота мегӯ. Ҳамин як ҳамин маҳалла донанд ки дар ҳақиқат бехеш қабул нест, ҳамин мӯйсафед бехеш қабул намурда. Обрӯ кати мурда. Масъалаи хӯрок чи? Ҷол чи? Гӯши чав карате гуфтам. Ҳамунҷа. Ҳамун битон задаги ҳамҷа гӯш карҷага. Севан авқот. Мо чӣ мефурӯшем? Ҳеҷ раҳмат ака. Ҳамин хелмеш ҳам либосо қати мешавад. Ҳаминҷа як бо галстук баса язда мебинем. Галстук баса язда мебинем. Не, не, не. Мешавад асос ки овоз буро. Овоз буро ки ҳамин хандонанд ки Сернола. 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 Чӣ фаҳмидӣ? Лабай, сар кун. Отаме, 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 отам. Язнаме, язнаме, язнаме. Холама танҳо монди рафтӣ, язнаме. Ҳамдардӣ, бародар, падарам, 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 падари паҳлавони зеби майдони зеби даврони зеби хонае падарам, падаре, падаре, монда рафтӣ хонаву дар чорчӯбаре. Куҷо шудӣ? Падар, падаре, баландтар гир ки пулаи рӯзи охирона гирифтан дар кор. Як баландтар гир, пула гир. Падар. Раҳмат шуда. Се рӯз дар ҳақиқат назм меҳнат кардем. Хурсандтар шудем. Шумо ҷавоб. Маслиҳат карда будед? Ҳамин се рӯз тамом. Шуд тамом се рӯз ки бошад. Ҳамун 150? Шуд тамом. 150. 1000 раҳмат, хуш омадедтон. Майли, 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 хуш омадед. Майли. Хе, ту намери? Чӣ? Хе, рав охи. Не, ман намерам, ака. Чува намера? Чува? Ай бай. Ака, ака, ай бай, ай бай, ай бай, тоба. Ҳамкоро чӣ мегӯянд? Чӣ мегӯянд гӯро? Мегӯянд падарша мурдаша 3 рӯз шудаи бо кор баромада. Дӯстони азиз, мо гурӯҳи эҷодӣ кӯшиш намудем, ки аз ҳар як ҳаҷвнигори маъруф як саҳнаи зебо интихоб намуда пешкаши шумо намоем. Дар барномаҳои минбаъда атрофи ҳар як ҳаҷвнигоре, ки дар барнома атрофи онҳо ҳарф задем, барномаи мукаммал таҳия намуда атрофи ҳамаи саҳнаҳои ҳаҷвӣ ва дигар эҷодиёти ҳунармандон дар самти ҳаҷв суҳбат хоҳем кард. Ба хотири оне ки яъне ин нашри махсуси барномаи мо буд, аз ҳамин хотир мо аз ҳар як ҳаҷвнигор танҳо як саҳнаи ҳаҷвӣ пешкаши шумо намудем. Дар нашрҳои минбаъда кӯшиш мекунем, ки атрофи дигар ҳаҷвнигорон суҳбат намуда беҳтарин саҳнаҳои ҳаҷвиро пешкаши шумо намоем. Дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем то дидори навбатӣ. Хайр.